бахшида ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои бунёдкорию ободонӣ ва мунфашкунии роҳҳои сатҳи ҷумҳуриявию маҳаллӣ аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо маром идома дорад. чунин иқдоми наҷиб мунфашкунии роҳҳои маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Леваканд аз ҷониби оилаи Шафиевҳо баҳри бартараф намудани мушкилии сокинон дар самти ҳамлу нақл бо сатҳи тоза пайдо кардааст ва соҳибкори маҳаллӣ тасмим гирифтааст ки кӯчаҳои маҳаллаи хешро таъмиру тармим намояд. зеро бошандагони деҳаи гулистон солҳои зиёд буд аз фарсуда будани роҳҳои маҳаллӣ қисмҳои эҳтиётии нақлиёташон фарсуда мегашт. ҳоло бошад бо мунфаш шудани он мушкилашон то ҷое бартараф гардидааст. мо дар ин раҳо пештаро мегузаштем, бениҳоят раҳо балангор буданд, қиқриё буданд, намешид рафта, бениҳоят қим буд. имрӯз оилаи саховатманди Шафиевҳо бениҳоят раҳоро мунфаш карда ҳамвор намуданд. раҳмат ба ин хел оилаҳо ки дар ватани азизи мо хизмат мекунанд. ба иттилои масъулин корҳои мунфашкунӣ дар масоҳати 1,3 километр ба нақша гирифта шудааст ки корҳои таъмирӣ бо ҷалби мутахассисони кордону техникаи лозима дар сатҳи зарурӣ ҷараён дорад. ҳамзамон дар идомаи ин тадбири бунёдкорона кӯчаҳои маҳалла пурра чароғон мегардад ки ин раванд баҳри осоиштагии сокинону ронандагон имконияти хуб фароҳам меорад. хеле ки мо дида истодем, имрӯз маҳаллаи Ботуробод рӯз то рӯз ободу зебо гашта истодааст. дар асоси супоришҳои пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ки дар ҳар як суханаш дар ҳар як баромадаш таъкид мекард ки маҳаллаҳо мисли башарчаҳо мубаддал карда шавад. имрӯз мо шоҳиди онем ки имрӯз маҳаллаи Ботуробод ба як шаҳрча як симои худро дигар карда истодааст. аз номи мана оилаи Шафиевҳо ки имрӯз иқдом гирифтанд як кӯчаро ба дарозии 600 метр, паҳмияш 6 метр, баландияш аз 6 то 10 сантиметр асфалтпӯш карда истодаанд. зимнан нақши соҳибкорони ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Левакан зери ташаббусҳои бунёдкоронаи ҳукумати кишвар дар самти беҳтарсозии шароити зист бо бунёди инфрасохтори гуногуни замонавӣ дар рушди маҳал арзанда дониста мешавад. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Левакан бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшаҳои тасдиқгардида оиди корҳои ободонӣ, бунёдкорӣ ва созандагӣ 26 банд ба нақша гирифта шуда, аз ин 2 банд дар соҳаи таҷдиду таъмири роҳҳои маҳаллӣ дар масофаи 15 километр мебошад. қайд кардан ба маворид аст ки то ба имрӯз тибқи нақшаҳои тасдиқгардида дар ҳудуди ҷамоат аз тарафи шахсони саховатманд ва соҳибкорон ба масофаи 10 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфаш карда мавориди истифода қарор дода шуданд. инчунин қайд кардан ба маворид аст ки дар баробари дигар соҳибкорон низ оилаи Шафиевҳо иқдом гирифта буданд ки роҳи деҳаи Ботурободи дуро ба масофаи 1,3 километр мунфаш менамоем. боиси хурсандист ки имрӯз иқдоми пешгирифтаи ин оилаи саховатманд ва ватандӯст дар маҳал амалӣ гашта истодааст. бояд гуфт ки бо дастгирии ҳукумати кишвар вазири сиёсати бунёдкоронаи роҳбари давлат ва соҳибкорони маҳаллӣ роҳҳои декадаҳои дурдасти кишвар мунфаш гардида иншооти гуногуни иҷтимоию фарҳангӣ қомат афрохта истоданд ки ин омил ба рушди маҳал ва беҳтар шудани шароити зиндагии сокинон нақши шоиста гузошта истодааст.